ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. аллакай шаби 26 сентябр яке аз турнирҳои калони UFC, турнири UFC 266 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва як реванши деринтизор баргузор мегардад. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди вазни ним сабук байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Брайан Артега мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша боз як муҳорибаи унвонии дигар дар вазни 57 кг байни чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Лорен Мерфи. аз сеюм муҳорибаи асосии турнир боша реванши деринтизор баъди 17 сол дар вазни ним миёна байни Ник Диаз ва Робби Лоулер баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи Ник Диаз ва Робби Лоулер соли 2004 дар турнири UFC 47 баргузор гардида буд ва дар дуюм раунд Ник Лоулерро ба нокаут рой карда ғалаба ба даст оварда буд. акнун баъди 17 сол UFC реванши онҳоро ташкил кард. дӯстон, ба фикри шумо ки дар ин муҳорибаҳо ғолиб мешавад ва шумо мухлиси кадоме аз ин ҷангварҳо ҳастен? метавонем фикротонро дар комментария нависем. шаби 17 сентябр турнири якҷояи AMC Fight Night ва Eagle FC баргузор гардид ва пеш аз оғози ин турнир роҳбарони ин ташкилот эълон карданд ки дар ин турнир барои беҳтарин нокаути шом, барои муҳорибаи беҳтарини шом ва барои сабмишини шом бонуси пулӣ медиҳанд. ҳамамон медонем ки дар ин турнир ду варзигари тоҷик Нурулло Алиев ва Самандар Муродов баромад карданд ва ҳар дуяшон ғалабаҳои дурахшон ба даст оварданд ва ҳар дуяшон барои беҳтарин баромадҳои шом соҳиби бонус шуданд. чӣ хеле ки қайд кардем, бонус пулӣ буд ки 150 000 рублеро ташкил медод. яъне дӯстон, ҳам ба Нурулло Алиев ва ҳам ба Самандар Муродов ба ғайр аз пулҳои кафолатӣ барои баромад боз 150 000 рублии дигар бонус доданд. мо ҳар дуи варзигарони тоҷикро боз як маротибаи дигар ин дафъа барои бонус табрик мекунем ва гуфтанем ки онҳо 100% арзандаи ин бонус ҳастанд. шаби гузашта маълум шуд ки муҳорибаи варзигари тоҷик Фатхиддин Собиров дар турнири ACA 129 барҳам хӯрд. оиди ин чиз худи варзигар хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: ассалому алайкум мухлисони қадрдон, ҳамватанон ва бародарони ман. мехоҳам хабар диҳам ки мутаассифона ман дар турнири ACA дар шаҳри Москва аз сабаби осеби гирифта баромад карда наметонам. ташаккур ба ҳамаи шумо барои он ки маро дастгирӣ мекунем ва ба ман боварӣ дорем. бахшиш мепурсам аз ҳама онҳое ки муҳорибаҳои маро интизор буден. алҳамдулиллоҳ, чизе ки моро намекуша, моро бақувваттар мекуна, навиштааст Собиров. хотиррасон мекунем ки Фатхиддин Собиров бояд ки дар турнири ACA 129 ки рӯзи 24 сентябр баргузор мегарда бо варзигари қазоқ Давудбек Каршига меҷангид, аммо мутаассифона ин муҳориба барҳам хӯрд. мо ба Фатхиддин саломатӣ ва сабр хоҳонем ва бозгашти ӯро бесаброна интизорем. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидоатонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.